салом бинандагони гиромӣ, барномаи тавсиявӣ методии усули тадрис аст пешниҳоди шумо аз телевизиони илм ва табиат. мо дар нашри навбатии барномаи усули тадрис мавзӯи таълими фанни ботаника бо таҷрибаҳои оддӣ дар мактаб ва хона барои синфҳои 5 ва 6-ро интихоб намудем. чаро? зеро хоҳиши тамошобини мо ин гуна буд. мо кӯшиш намудем то барои омӯзгорон тавсияҳои педагогию психологӣ ва методиро дар такя ба андешаҳои мутахассисон ҷамъоварӣ намуда пешниҳоди шумо намоем. моро ҳамраҳ бошед. пеш аз оне ки ба шарҳи мавзӯи меҳварии барнома шурӯъ намоем, моро зарур аст ки ба суоли он ки чаро таълими фанни ботаника дар кишвари мо аз синфи 5 оғоз мешавад, посух гуфта бошем. бояд гуфт ки омӯзиши фанни ботаника аз синфи 5 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷиҳати илмӣ ва педагогӣ асоснок ва дуруст мебошад, ки барои ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ ва рушди қобилиятҳои зеҳнии хонандагон хидмат мекунад. дар ин марҳила кӯдакон аллакай баъзе малакаҳои асосӣ аз қабили хондан, навиштан ва фикрронии мантиқиро дар зинаи ибтидоӣ аз худ намуда омодаи қабули маълумоти илмии амиқтар мегарданд. ин иқдом ба онҳо имкон медиҳад ки муҳити зистро амиқтар дарк намуда бо табиат робитаи зеҳнӣ ва эҳсосӣ барқарор кунанд. дар синфҳои ибтидоӣ фанни табиатшиносӣ аст. аллакай хонанда табиатро шинохтааст, яъне олами наботот, ҳайвонот, муҳит, ҳама он чизе ки онро иҳота кардааст шинохтааст. вале аҳамияти ҳамаи инҳоро дар ҳаҷми хурд камтар медонад ки муҳимияти инҳо аз чӣ иборат ҳастанд. вале дар синфҳои 5, 6 ва зинаи дуюми таҳсилот ки миёнаи асосиро дар бар мегирад, миёнаи умумиро дар бар мегирад, дар ин зина аллакай хонанда, яъне ки толиб илм моҳияти фанро, моҳияти мавзӯъро, моҳияти илмро вобаста ба дарки худ, вобаста ба заруриятҳое ки то синфи 5 то синфи 6 аллакай дучор шудааст, онро чӣ кор мекунад? дарк мекунад. яке аз сабабҳои муҳими воридсозии фанни ботаника дар синфи 5 ин аст ки дар ин сину сол қобилияти мушоҳида, таҳлил ва хулосабарорӣ дар кӯдакон рушд мекунад. дар синфҳои аз 1 то 4 кӯдакон бо мафҳумҳои умумӣ тавассути фанҳои олами атроф ва табиатшиносӣ шинос мешаванд, аммо аз синфи 5 ба омӯзиши фанҳои табиӣ шурӯъ мекунанд. ботаника ҳамчун бахши аввалини биология муҳити табииро тавассути мисоли наботот равшан мекунад ва заминаи фаҳмиши илмҳои биологиро мегузорад. ногуфта намонад ки вақто ки дар муҳит ҳама чӣ омӯхта шуд, бо муҳит шинос шуд хонанда, дар зинаи дуюм аллакай моҳияти ин, аҳамияти ин, хоб зарурияти ҳар як мафҳумро, ҳар як предметро хонанда чӣ кор мекунад? кунҷкобӣ карда то ҳадди имконе ки қобилияти фаҳмиши дарки онро дорад пайгирӣ мекунад. ин иқдом ҳамчунин бо хусусиятҳои равонӣ ва синусолии кӯдакон мутобиқ аст. пажӯҳишҳо нишон медиҳанд ки кӯдакони синни 10-11 сола барои дарки мафҳумҳои илмӣ ва мушоҳидавӣ, инчунин барои иҷрои таҷрибаҳои амалӣ омода мебошанд. омӯзиши ботаника дар ин синф ба хонанда имкони иштирок дар корҳои амалӣ, мушоҳидаи бевосита ва омӯхтани муҳити зистро медиҳад ки ҳамаи ин равандҳо ба ташаккули шахсияти мустақил, муҳаққиқ ва табиатдӯст мусоидат менамоянд. гузариш аз зинаи ибтидоӣ ба зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои кӯдак як марҳилаи нав ва масъулиятнок мебошад ки дар он омӯзгор на танҳо вазифаи омӯзиши фаннӣ, балки нақши ҳидоятгар ва илҳомбахшро низ ба уҳда мегирад. барои ҷалби таваҷҷуҳи хонандагон ба фанни ботаника, омӯзгор бояд усулҳои гуногуни ҷолиб ва фарогирро истифода барад, то дар хонанда шавқу завқ ба омӯхтани табиат ва наботот ба вуҷуд ояд.
یکی از اصولهای مؤثر تجربه‌های عملی میباشد. آموزگار میتواند در درس‌ها از تجربه‌های عادی بوتانیکی استفاده برد. مثلا کشتیدانه در ظرف‌های خرد، مشاهده سبزیش و تغییرات برگ‌ها، ساختن گربری و گذراندن آزمایش‌های عادی با آب و روشنایی. این گونه فعالیت‌ها کودکان را وادار می‌کنند که در روند آموزش فعال باشند و تجربه‌های شخصی به دست دارند. اگر تجربه های عملی زیادتر گذرانده شود، طبیعی که شوق و ذوق کودکان نیز زیاد می شود در این دوره. برای چی؟ چون که در صنف‌های ابتدایی علاقه آنها دانش‌های اولین عادی‌ترین الیمنتری را میگیرند و علاقه در صنف‌های اساسی آن را مستحکم گرداندن لازم است. قانونیت‌های پسیخولوژی پداگوژی همین است که در جریان مستحکم کردن دانش‌ها ما حتما دانش‌ها را دوباره در عمل اجرا نماییم. اگر تجربه های عملی در صنف‌های 5 و 6 زیادتر گذرانده شود، این به تفکر انتقادی کودکان، با مستحکم شدن خاطر و دقت آنها، باز یک از همه جنبه مهم این شوق آنها به همین فنها زیادتر می شود. برای جلب کردن خوانندگان به آموزش بوتانیکا که در صنف‌های 5 و 6 درس داده می شود، آموزگار فنی بیولوژی باید بیشتر از تجربه های استفاده برد. تجربه های زیاده در هنگام آموزش فن بوتانیکا گذرانیده می شوند، بیشتر خواننده ها رو به اکسکورسیا ها برد، چون که شناسایی با عضوهای رستنی، شناسایی با آناتومیای ریشه، آناتومیای پایه، آناتومیای برگ، گل، میوه، تخم مشاهده ها گذراند، از تجربه های عملی استفاده برد، چون که سراپا بوتانیکای صنف 5 خود تجربه می باشد. تجربه با ریشه، نفس گیری ریشه، تجربه هنگام سبزیش مایسه، هنگام سبزیش تخم، قسم های تخم، ترکیب تخم، حاصل کردن اوهر، حاصل کردن سفیده، گذراندن همین تجربه ها توجه خواننده رو با آموزش فن بوتانیکا، درک کردن خواننده رو نسبت حادثه هایی که در طبیعت با رسانی ها میگذرد خیلی و خیلی بلند می نماید. دیگر اصول جلب کننده پیوستن موضوع ها به حیات روزمره کودکان است. آموزگار می تواند با واسطه مثال های مهم زندگی مانند نقش رستنی ها در تازه‌کنی هوا، استفاده رستنی ها در خوراک و داروواری و اهمیت گل ها در محیط زیبا موضوع ها را فهمانیده رابطه مستقیم بین بوتانیکا و حیات انسان را برقرار کند. این روش حس معنی و ارزشمندی علم را در خواننده تحکیم می بخشد. فن بوتانیکا چیزی که معلومات در صنف‌های 5 و 6 گذرانده می شود، چی در شهر باشد چی در ناحیه، در همه مؤسسه تعلیمی از روی یک برنامه تعلیمی درس می رود و سراول باید که در هر یک باب یا که موضوعی که هست، موضوع مهم باید که تجربه لابراتوری گزارشته شود. خوانندگان از تجربه لابراتوری بسیار چیز را از خود میکنند، یعنی که همون محتوایی که در موضوعهای درسی هست با تجربه اگر گزارنده شود، آموزگار تجربه دار باشد، اگر با تجربه گزارنده شود، این در خاطر کودکان خیلی بسیار مهلت بسیار نقش بماند. آموزش فن بوتانیکا با اصولهای نوی تعلیم به غیر از گذراندن مشاهده، تجربه های لابراتوری، کار کردن با اسباب‌های کلو نشان دهنده، کار کردن با تخته الکترونی، شوق و رغبت خواننده ها رو بیشتر میکند، لیکن بیشتر به خواننده مشاهده کردن در طبیعت، بیشتر حسن توجه خواننده رو زیاد میکند. کار کردن با در طبیعت، فرض کردین در مؤسسه ما منطقه تجربه داریم، در اونجا هر بهار تجربه ها میگذرونیم، خود خواننده ها کشت میکنن، سبزیش تخم رو میبینن، سبزیش پایه رو میبینن، سبزیش نوده رو میبینن. همه همین اصول ها میتواند حسن توجه خواننده رو نسبت آموزش
фанҳои табиатшиносӣ бештар намояд. Агар фани ботаникаро бигирем, масалан дар растаниҳо фотосинтез ҳаст. Агар оддитар карда гӯем, зери таъсири нури офтоб рӯидани растаниҳо. вақте ки аз рӯи китоб муаллимон онро мефаҳмонанд, ин чизи дигар аст. вақте ки дар амал онро растаниро мешинонанд дар зарфҳои махсус, онро назорат мекунанд ҳар рӯз, масалан чӣ гуна онҳо сабзиш ёфта истодаанд, ҳар рӯз дар чӣ гуна тағйиротҳо пайдо шуда истодааст, ҳамчун як рӯзнома карда барои худашон. агар ин корро кунанд, боз ҳам ба фани ботаника дар хонандагон шавқу завқ зиёдтар мешавад. истифодаи технологияҳои муосир низ нақши муҳиме дар таҳкими раванди таълим мебозанд. дарсҳоро метавон бо видеоҳо, аниматсияҳои илмӣ, сайёҳат ба боғҳои ботаникӣ, барномаҳои интерактивӣ ва саҳнасозии равандҳои табиӣ ғанӣ гардонд. ин гуна мавод тарзи таҳсили визуалиро дастгирӣ мекунад ва дониши илмиро дар шакли ҷолиб пешниҳод менамояд. имрӯз мо агар хонанда дар бораи кадом набототе бошад, дар бораи кадом ҷонваре ки набошад, дар бораи чизе ки набошад, хоҳ аз ҷиҳати география, хоҳ аз ҷиҳати экология, хоҳ аз ҷиҳати биология, хоҳ аз ҷиҳати химиявӣ, имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ бениҳоят бисёр ҳастанд. чунки сомонаҳои фаъоле ҳастанд ки барои татбиқи барномаҳои таълимӣ, яъне фосилавӣ инҳоро чӣ кор карда истоданд, татбиқ карда истоданд, амалӣ гардонда истоданд. лекин ин ба оне ки омӯзгор мефаҳмонад, аз замин то осмон фарқияти бузург дорад. чунки дар ин ҷо омӯзгор пурра онро аз ҷиҳати шифоҳӣ, аз ҷиҳати нақшӣ чӣ кор мекунад, дар тафаккури инсон ҷо мекунад. сомонаҳое ки бештар ташвиқ мекунанд, нишон медиҳанд. албатта истифода бурдани техника, технологияи нав ин беҳтарин, мо бояд ҳамқадами замона бошем. ин як суръати ҷаҳонишавиро нишон медиҳад. мо бояд дастгирӣ кунем, бештар ба хонандаҳо тавсия диҳем ки аз анамун корҳои беҳудаю анамун мисол ягон бозиҳое ки албатта ба чашми онҳо, ба қабул кардани онҳо зарар мерасонад, аз ҳамин сомонаҳо истифода баранд. баъд дар муассиса мо хеле як ҳамин сомонаҳоро ташвиқ мекунем. бисёр сомонаҳое ки сирф биологиянд, дар он таҷрибаҳо гузаронида мешавад. ин як таҷрибаи дигар мамолики пешрафтаро нишон медиҳад. ин боиси дастгирӣ аст. ягон ҷои бадӣ надорад истифода бурдан, агар ба маврид истифода шавад. агар мо гӯем ки мувофиқи талаботҳои барномаҳои ҷаҳонӣ, агар зиёдтар дар хонандагони худ мустақилиятро бояд инкишоф диҳем, яъне ки онҳо мустақилона хонанд, мустақилона аз худ кунанд, мустақилона донишҳои худро дар амал истифода баранд, барои он таҷрибаҳои амалӣ ба мо лозим аст. дар ин давра омӯзгорон танҳо роҳбарӣ мекунанд, корро худи хонанда иҷро мекунанд. дар инҷа дар хонанда масъулиятшиносӣ низ пайдо мешавад. яъне ки ӯ ба ҳамон коре ки иҷро кардааст, ба ҳамон ҷавобгӯ аст, масъул аст. агар ҳамин кор хато рафт, ё ки масалан бурдборӣ шуд, ё ки мағлуб шуд, ҳамаи онро хонанда худаш қабул карданаш лозим аст. боз як усули ҷалби таваҷҷӯҳ истифодаи бозиҳои таълимӣ ва муҳити ҳавасмандкунанда мебошад. бозиҳое мисли кист, шинос кардани растаниҳо, растании махфӣ ё озмунҳо дар мавзӯи муҳити зисти ман ба раванд шакли шавқовар медиҳанд. ҳамзамон омӯзгор метавонад муҳити синфро ба як гӯшаи сабзи таълимӣ табдил диҳад бо гулҳои зинда, расмҳо ва акси растаниҳо ки таваҷҷӯҳи визуалии хонандагонро фаъол мекунад ва муҳити омӯзиширо дилкаш месозад. боз як шакли дарси дигарро ташкил кардан мумкин ки сайёҳати илмӣ, агар гӯем номи дарсро, масалан хонандагонро имконият доданд ки онҳо худашонро ҳамчун ихтирокор, яъне ки эҳсос кунанд. метавонад омӯзгорон масалан дар вайҳои гуногун дар ҳамон синфхона пешакӣ дар нуқтаҳои гуногун сурати растаниҳоро монану дар борааш растанӣ маълумот нависанд, аммо номи растаниро не, ё ки бесуратан фақат дар як карточкаи махсус дар
бораи растанӣ маълумот менависем. Ӯ чӣ гуна растанӣ аст? Масалан дар нуқтаҳои гуногуни синф онро мегузоранд, баъд ба хонандагон супориш дода мешавад. Масалан ҳамун он чизҳое ки масалан пинҳон карда шудааст, онҳоро дарёбану масалан ки ихтирокори беҳтарин аст. вақте ки хонандагон мехонанд ки маълумотро анакнун ба онҳо лозим меояд ки ин маълумот дар бораи кадом растанӣ меравад гап. аллакай дар онҳо бибинед амалҳои фикрӣ хеле тез мешавад. Он чизҳое ки пешакӣ хонда буданд ба хотир гирифта буданд ба хотир меоранд. диққат метиҳанд ба ҳамун навиштаҷот ки гап дар бораи хусусиятҳои кадом растанӣ рафта истодааст. ин як шакли хеле дарси шавқовар мешавад. ҳамун растанӣ дар бораи ҳамун растанӣ маълумот дар хотири хонандагон меистад. фани ботаника агар дар мавзӯи ҳуҷайра бошад, агар метавонад дар шароити муассисаи таълимӣ ҳамун микроскопое ки дар муассисаи таълимӣ таҷрибазда шудааст, дар ба воситаи ҳамун пиёз, пӯсти пиёзро гирифта ба хонандагон озодона мисол нишон диҳанд дар корҳои лаборатории синфӣ ки метавонанд аз рӯи вай талабон хонандагон дида мушоҳида намуда ва дар дафтарҳои кории худ мушоҳидаи худашонро нависанд ва ин дар то абад дар хотирашон нақш мебандад ва мавзӯи дарсӣ низ дар хотирашон мемонад. таҷрибаҳои амалӣ дар синфҳои ибтидоӣ ва миёнаи аввал яке аз воситаҳои муҳими рушди тафаккури кӯдак ба шумор меравад. ин усул на танҳо муҳити дарсро шавқовар мегардонад, балки кӯдакро ба як иштирокчии фаъол ва ҷустуҷӯгар табдил медиҳад. таҷрибаҳо муҳити таълимиро аз шакли анъанавии шунидан ва азбар кардан ба самти омӯзиши фаъол ва мушоҳидавӣ равона месозанд. вақте ки бибинед мо ба наврасон боварӣ мекунем, яъне ки дар наврасон аз ҷиҳати психология хусусият доранд ки онҳо аллакай худро калонсол ҳис мекунанд. баъд вақте ки мо нисбати онҳо боварӣ нишон додем, дар онҳо масъулият ҳам дучанд зиёд мешавад. яъне ки дар онҳо андеша пайдо мекунанд ки маро эътироф мекунанд, маро ҳамчун шахс қабул мекунанд, ба андешаҳои ман онҳо яъне ки ҳисобу китоб мекунанд. аз ҳамин лиҳозам агар мо ба онҳо ҳамин таҷрибаҳои амалиро худашро мустақилона гузарондан иҷозат диҳем, албатта аз ҷиҳати психология хеле ба онҳо ин чиз фоидабахш аст. ба худашон боваришон зиёдтар мешавад, худбаҳодиҳишон خیلی خوب میشه. طبقی تجربه ها همون سالهای طولانی که در مؤسسه به حیث آموزگار کار میکنم، یگان بار تفریقه بندی در درس ها من نکردم. خواننده رو به طبقه ها و به تفریقه ها جدا نکردم. خب آموزگار میبیند که بیشتر قبول میکند. برای که ما به خواننده ها ضرری روانی یا ضرری همین پسیخولوژی نرسونیم، ما هر کمترین توجه خواننده رو به اینوبت میگیریم، چون که آموزش فنی بوتانیکا در صنف 5 در صنف 6 زوولوژی در صنف 7 و 8 عموما تا به درجه صنف 11 رسیدن، ما بغیر از خواندن، نقل کردن، اذیت کردن، اینچنین به خواننده ها رسم باید کشند. در آلبوم های مخصوص ما کمترین توجه خواننده، کمترین حرکتی خواننده، اشتراکی باید در دست رو بهاگذاری میکنیم، کوشش مینماییم که به خواننده نمین وی روانی نرسد، ضربه روانی یا وی پسیخولوژی نرسد. خب این چونین خواننده هست که از کتاب خونده نقل میکند، اذیت میکند. خواننده هست که از گفته های آموزگار گرفته حتما با مشاهده هایش وی رو علاقمند کرده جواب میدهد. این یک بهترین نتیجه میدهد وقتی که خواننده خوندهش رو، شنیدهش رو با محیط بیرون علاقمند میکند. در درس‌های بوتانیکا، زوولوژی در ما علاقمندی بیشتر دیده میشود. аввалан таҷрибаҳои амалӣ қобилияти таҳлил ва тафаккури мантиқии кӯдаконро рушд медиҳанд. масалан, кӯдак ҳангоми иҷрои таҷрибаи сабзиши тухм ё таъсири нур ба растанӣ меомӯзад ки чӣ гуна мушоҳида кунад, маълумотро муқоиса намояд
و خلاصه های عادی برآورد. این روند ساده زمینه برای شکلگیری تفکر تحلیلگرانه می گردد. طبق اندیشه های ژان پیاژه تا بعد 11 سالگی در کودکان تفکری یعنی که اون شکل تفکر انکشاف می‌یابد که اجرای عمل‌های مخصوصی اپراتیو، یعنی که کودکان در این دوره همه عمل‌های را خودشان با شعورانه درست اجرا کرده می‌توانند. آموزگاران فن بوتانیکا همین خصوصیت خوانندگان خود را به انابت گرفته فقط دانش‌های نظریوی نه، هم دانش‌های عملی نیز به آنها یعنی که برای گذراندن این یاری رسانان کمک کنند. از یک جهت است که جمهوری تاجیکستان دولت اگراری است، صنعتی است. ما همیشه در خانه‌های خود قطعه‌های زمین نزد حولگی داریم، رستنی و دیگر چیزهای گوناگون را میشناسیم. البته خوانندگان آن را با چشمای خود دیدگی هستند. اگر آن را باز در عمل اجرا کنند، باز این چیز به آنها یک روحیه دیگر را میبخشد. کودک از روند تدریجی تجربه از کشت تا سبزیش یا از یک حالت به حالت دیگر گذشتن ابیکت ها آموزش می گیرد که در حیات نیز روندها وقت می خواهند و پیگیری طلب می کنند. این خصوصیت در تشکل جهانبینی علمی کودکان نقشی مهم می بازد. متخصصان معین کردگی هستند که یک автомобил که در فاصله 100 کیلومتر حرکت میکند هوای 500 نفر رو میسوزاند. هوای 500 نفری که نفس میکشد. شما تصور کنید که یک автомобил در فاصله 100 کیلومتر چنین پرابلم را با وجود آورد. آیا خوب نیست که ما ماهیت، ارزشمندی و مهمیت فن بیولوژی را در تفکر خوانندگان جا کنیم تا که خوانندگان نسبت محیط اطراف غمخوار باشند، با احتیاطکار باشند و تشبثکار باشند. برای چی؟ برای که توانند در اطراف گلگشت‌ها را احتیاط کنند و محافظت کنند و درختشینانی را که یکی از رکن‌های استراتژی، یکی از هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان که ما همساله در موسم نهال شینانی ها میبینیم که از جانب محترم رئیس شهر دوشنبه و خصوصا از جانب پیشوای معظم ملت که با یک سعی تلاش راه اندازی میگردد، ما نیز باید همین رو در مکتب بخصوص از زینه اول تحصیلات باید در تفکر خواننده جا کنیم که توانیم انا همین پرورش رستنی عالم نباتات نوابسته از اونه که عالم نباتات حیوانات است، ما همیشه برای محیط اطراف حفظ محیط زیست همیشه چی باشیم؟ فعال باشیم و تشبثکار باشیم و همیشه مکانیزم اون را عملی گردانیم که نسبت عالم نباتات حیوانات ما با احتیاطکار باشیم. همزمان اشتراک در تجربه های عملی به جای ازبرکنی مکانیکی آموزش فعال و خاطرساز را براه میماند. کودک با چشم خود روندها را میبیند، با دستان خود در تجربه ها اشتراک میکند و این گونه دانش ها در ذهن او مستحکمتر جای میگیرند. این روش نه تنها دانش را استوار میسازد، بلکه محبت به آموزش و علم را نیز در کودکان بیدار میکند. نقش شخصیت آموزگار در برگزاری تجربه‌های عملی درس‌ها را نه تنها ثمرناک بلکه جذاب و خاطرمند می‌سازد. آموزگار در این روند نه یک آموزگاری سنتی بلکه یک راهنمای فعال است که با شخصیت خود محیط الهام بخش به وجود می‌آورد. هر یک کلام و عمل او می‌تواند به رشد شوق و ذوق خوانندگان به علم تأثیری مثبت رساند. یکی از مهمترین پهلوهای شخصیت آموزگار این دوست داشتن فن و انتقال آن توسط احساس است. وقتی آموزگار بوتانیکا را با شوق و حس کنجکاوی تعلیم می‌دهد، این احساسات به خواننده نیز می‌گذرد. آموزگاری که خود از تجربه کردن حلاوت می‌برد، می‌تواند خواننده را نیز به تجربه و تحقیق جلب نماید. مسئله اونه که آموزگار امروز باید در شرایط معاصر، در این زمانی که ما امروز با اینقدر
технология ва дастовардҳои илмӣ техникӣ ноил шуда ҳастем. Омӯзгор бояд чӣ гуна тайёр бошад ки хонандаро қонеъ гардонад дар раванди татбиқи барномаи таълимияш. Яке аз масъалаҳои бениҳоят мубрами рӯз аст, яке аз масъалаҳои пурпечи тоб аст ки чӣ хеле ки бузургон гуфтанд, омӯзгор то он вақте ки омӯзгор аст меомӯзад то ки омӯзонад. дар ҳоле ки аз омӯхтан монд, аллакай он мисле ки мурда аст. бинобар ҳамин ин суханҳо паҳлӯи онаш барои мо зарурат дорад ки омӯзгор новобаста аз оне ки вай дар кадом синф дарс метиҳад ва кадом сину солро дарс метиҳад, ҳамеша омӯзад то ки омӯзонад. бинобар ҳамин яке аз критерияи психологӣ ва фалсафӣ аст ки омӯхтӣ меомӯзонӣ, агар наомӯхтӣ чиро меомӯзонӣ. бинобар ҳамин ин шароите ки мо имрӯзҳо бо ин қадар дастовардҳои илмӣ техникӣ ва дар ин шароити муосир ва хусусан дар як шароити озоду ором ки мо таҳсил ва кору фаъолият карда истодем, бисёр як мураккаб аст, пурпечтоб аст. мураккаби он дар чи аст? вақто ки мо ба хонанда ибораеро муроҷиат мекунем ё ки мафҳумеро ба он баён мекунем, арз мекунем, вай аллакай дар майнаи сари он акси ҳамон, расми ҳамон вай чӣ кор мешавад? инъикос меёбад. хонанда ба ин кунҷкобӣ мекунад. лекин омӯзгор бояд имрӯз новобаста аз оне ки маълумотеро медонад ё ки дастхатиҳоеро ки зиёд пайдо кардааст ё ки китобҳои зиёдеро ки пайдо кардааст, ин ҳатто камӣ мекунад. бояд омӯзгор чунон реаксияро дар он ҷо амалӣ гардонад ё ки фаъолиятро иҷро кунад ки ҳангоми савол додани хонанда бояд ҳамон моҳияти саволи онро, мазмуни саволи онро дар ҳоли нақш, дар ҳоле ки новобаста он растанӣ аст, он парранда аст, хазанда аст, чизе ки набошад, вобаста ба дарки фаҳмиши он чӣ кор кунад? Мазмунан вайро фаҳмонад. дар бисёр маврид омӯзгорон бисёр танқидро истифода мебаранд ки ту нодуруст кардӣ, мана инҷа то хатогӣ кард, ҳаминро дуруст фаҳмондан дар кор хонанда. бисёр вақт ҳаминро дар шакли тези тунд ба хонанда расонданан ба рӯҳияи онҳо таъсири манфӣ мерасонанд, дигар онҳо ҳамин корро иҷро карда наметавонанд. омӯзгор инчунин масъули ташкили муҳити бехатар ва созгор барои таҷрибаҳо мебошад. таҷрибаҳои амалӣ бояд зери назорати пурра гузаронида шаванд, то ҳам хатар барои кӯдакон пешгирӣ шавад ва ҳам натиҷаи таҷриба таъмин гардад. шахсияти ҷиддӣ вале меҳрубону бо эҳтироми омӯзгор дар ин ҷода аҳамияти калон дорад. дар системаи маориф баъзе вақт як мушкилӣ ҳаст ки ҳамеша ба баҳо нигоҳ мекунанд. бояд хонанда ба баҳои 5 хонад, бояд хонанда ба баҳои 5 хонад. лекин масалан ҳамон донише ки ба баҳои 5 гирифт дар амал истифода бурда метавонад ё ки не, ба ҳамин чиз на он қадар диққат метиҳад. дар зиёд будани таҷрибаҳои амалӣ ҳаминро нишон медиҳад ки донишҳои назаравии худро, яъне ки дар амал дуруст истифода бурданд. ҳам як ҷанбаи дигар дар ҷараёни дарс, ин дарсро хеле шавқовар мекунад. хонандагон агар донанд ки дарси оянда таҷрибаи амалӣ мегузаронанд, онҳо худашон хонда тайёр шуда мебиёяд, яъне ки чӣ кор бояд кунанд, кадом корро якум кардан дар кор, кадом корро дуруст дуюм иҷро кардан дар кор, ҳамаашро онҳо худашон мустақилона тайёр карда мебиёяд. барои ҳамин хуб мешуд ки нисбат ба оне ки масалан назариявӣ мегӯянд, ҷавоб метиҳанд баромада, ҳамонро дар амал нишон диҳанд, ё ки метавонанд ҳамчун вазифаи хонагӣ бошад барои хонандагон. онҳо дар хона ҳамон ягон растаниро инкишоф диҳанд, сабзист диҳанд, баъд биёянд оиди ҳамон чиз дар синф маълумот дода метавонанд. ин шакли корро низ мо иҷро карда метавонем. бисёр маврид мегӯянд ки ҳоли сину соли онҳо ба ин кор тайёр нестанд. аллакай дар системаи ҷаҳонӣ аз хурдсолӣ, аз 5-6 солагӣ ба кӯдакон масъулиятшиносиро ёд медиҳанд. аллакай синфҳои 5-6та онҳо ба ин кор пурра тайёр ҳастанд. ҷанбаи дигар, мутобиқсозии таҷрибаҳо ба сину сол ва қобилияти фаҳмиши кӯдакон аст. омӯзгор бояд бидонад ки кадом навъи таҷриба барои синфи муайян дастрас, шавқовар ва фаҳмост. барои кӯдакони синфи 5 таҷрибаҳо бояд содда, аёнӣ ва зуд натиҷадор бошанд. омӯзгори имрӯза дар баробари оне ки
фани худро медонад, пеш аз ҳама якум дараҷа бояд психологияро хубтар донад, педагогияро хубтар донад, ки вобаста ба сину соли хонанда, вобаста ба қобилиятҳои хонанда, вобаста ба шунавоӣ, вобаста ба дарки фаҳмишаш ва инчунин қобилиятҳои хонандаро ба инобат гирифта, ки аксуламал ва он чизеро ки мегузарад, мефаҳмонад ва хонанда ҳамонро баргашта фаҳмонда метавонад ё не. дар натиҷа омӯзгоро зарурат пеш меояд, ки бояд чиро ба хонанда фаҳмонад ва аз хонанда чиро талаб кунад. ин муҳим аст ва инчунин дар баробари ин методикаи таълимии фанаш, чунки методика яке аз фанҳои татбиқи барномаи таълимӣ ва роҳу усули омӯзондани ҳамон фанро дар бар мегирад, ки имрӯз бениҳоят дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бахусус муассисаҳое ки равияи омӯзгорӣ тайёр мекунанд ва анамин барнома китобҳое ки барномаи таълимӣ бахусус методикаи таълимии фанро дар бар мегирад ҳаст, вале ҳоло ҳам камтар аст, чунки мо доштем усулҳои анъанавӣ, интерактивӣ, салоҳиятнокӣ ва ин усулҳо аллакай вобаста ба мурури замон, вобаста ба шароити техникӣ аллакай мавқеиятҳои худро дигар карда истоданд. ҳама инҳо таҷдиди назар мехоҳанд. барои чӣ? Барое ки имрӯз хонандаи мо, ҳар як толибилми имрӯзина, мактабхони имрӯзина дастрасӣ ба технологияи иттилоотӣ бахусус компютер, интернет, телефонҳои мобилӣ дастрасии комил доранд, ки инҳо бешаку шубҳа бе ягон мамоният дастрасӣ доранд. метавонанд ҳар як иборае ки зарурат дорад онро дар интернет пайгирӣ кунанд. анаку нигоҳ кунед ки вай ибораро мебинад, ҳамонҷо мехонад, дар ҳамун сомона мисол супориш медиҳад, вақте ки онро пайгирӣ мекунад, мебинад, тамом ман фаҳмидам ки ин чи аст, вале арзиши он, моҳияти он, зарурати он барои ҳаёти мо, барои фаъолияти мо, барои минбаъда фаъолияти мо онро ками дар кам дарк мекунад. Бинобар ҳамин омӯзгор ҳеҷ вақт як мавқеиятро дар фаъолияти худ фаромӯш накунад. мавқеияти он чи аст? Мисли офтоб аст. мисли офтоб аст. агар бо ҳамон ҷилваву шукӯҳ шоҳомат инъикос наёбад, хонанда мисли ҳамон карахт шуда мемонад. шахсияти омӯзгор инчунин дар ҳавасмандсозии хонанда нақши калидӣ мебозад. чунин омӯзгор ҳар як кӯшиши кӯдакро мебинад, таҳсин мекунад ва барои боз ҳам фаъолтар будан ӯро ташвиқ менамояд. ҳавасмандсозии саривақтӣ боис мешавад ки кӯдакон худро эътирофшуда ҳис кунанд ва бо муҳаббат ба фан муносибат намоянд. дар мо дар синфҳои ибтидоӣ вақте ки худбаҳодиҳӣ ташаккул меёбад, бисёртар худбаҳодиҳии хонандагон аз рӯи андешаҳои омӯзгорон ташаккул меёбад. масалан онҳоро ба аълохон, хубхон ёки қаноатбахш ҷудо мекунанд, ёки дигар суханҳо кати онҳоро ин бачаи хеле хуб аст, хуб мехонад, инаш на он қадар кӯшиш мекунад, инаш хеле суст аст. ана ҳамон андешаҳои омӯзгорону онҳо ба худашон қабул мекунанд. барои мин хеле хуб мешуд ки анамин шакли баҳогузорӣ аз байн бурда шавад. чунки мувофиқи тадқиқотҳо вақте ки IQ-ра месанҷанд, қобилияти ақли зеҳнира, на хонандагоне ки 5 мегиранд IQ-ашон баланд аст, балки хонандагоне ки анамун баҳои 3-4 гирифтану IQ онҳо баланд баромад. барои чӣ? чунки вазъиятҳое ки масалан проблема ҳалли мушкилиҳо қабули қарор да, хонандагоне ки ҳама чизро аз худ кардану баҳои 5 гирифтан ба шакли дигар қориазиёт кардан, аз ҳамун вазъиятҳо баромада натавонистанд. баръакс хонандагоне ки 3-4 мехонданд, агар ба ҳисоби миёна мехонданд гӯем, онҳо аз уҳдаи иҷрои ин корҳо хеле хуб баромаданд. барои ҳамин хонандагонро аз рӯи баҳогузорӣ гурӯҳбандӣ кардан лозим нест. чунки бубинед таҷрибаҳо низ нишон медиҳад ки хонандагоне ки баръакс дар миёна хондан дар зиндагӣ хеле муваффақ шуданд. барои чӣ? чунки онҳо дар вазъиятҳои гуногун чӣ гуна рафтор карданро, аз ҳамин вазъияти мушкилӣ чӣ гуна баромаданро медонанд. барои мин хеле хуб аст ҳам таҷрибаҳои амалӣ дар ҷараёни дарс истифода бурда шавад, ҳам ба кӯдакон мустақилият нишон дода шавад. вақте ки хонанда мебарояд мавзӯъро аз китоб нақл мекунад, сабзиши тухм, вақте ки хонанда худаш дар ягон тӯбак тухма кишт мекунад, аз ҳамин сифр сабзиши вая мушоҳида мекунад, чунки ҳастанд тӯбакҳое ки шишагинанд,
сабзи майса аз анамо сабзи шириша ҳама зинаҳои вай дар амон тубакҳои шишагин бар алон намудор аст. албатта ин як беҳтарин кори хонанда аст. ина баҳои аъло гузоштан дар кор. вақте ки худи хонанда ҳамин чиро худаш таҷриба карда худаш шоҳиди он мешавад. хонандае ки мехонад ва дорад тасаввурот ё ки дар расм кашидан мебинад, ҳангоми расма кашидан ба фикри ман ё баробарвазн мешаванд. вақте ки хонанда зинаҳои сабзиши тухмро медонад, хондааст. хонандаи дигаре ки умуман хонданро наз намебинад, лекин ҳамин таҷрибаро гузарондааст. ҳамон зинаҳоро худаш дидааст ки кай оғоз мешавад, кай пӯсти тухм кафида, кай реша мебарояд, кай муғҷа мебарояд. албатта ин як бояд ки мо чунин хонандаҳоро рӯҳбаланд кунем. шояд аз ино оянда беҳтарин табиатдӯстон бароянд, беҳтарин агрономҳо бароянд. ин боиси дастгирист ва чунин ҳолатҳо дар таҷрибаи кори мо бисёр мешавад ки хонанда ҳавас дорад, шавқ дорад, рағбат дорад. дар маҷмӯъ омӯзгоре ки бо ҳисси масъулият ва ҳавасмандии самимӣ ба таҷрибаҳо назар мекунад, метавонад муҳити омӯзиширо ба як фазои омӯзишу кашфиёт ва муҳаббат ба илм табдил диҳад. ин гуна шахсият барои хонанда намунаи воқеии муҳаққиқ ва шахси донишпарвар мегардад. вақте ки мо дар бораи тарзи дуруст ва самараноки таълим суҳбат мекунем, бояд як чизро фаромӯш насозем ки касби омӯзгорӣ ниҳоят душвор аст ва тоқатпазир. на ҳар кас метавонад аз уҳдаи ин касби пурмасъул баромада бошад. аз ин рӯ набояд фаромӯш кард ки омӯзгорон дар равандҳои таълимӣ на танҳо масъули расониндани дониш, балки ҳидоятгари рӯҳиву равонии хонандагон низ ҳастанд. барои он ки ба ҳолатҳои ногувори равонӣ гирифтор нашаванд, омӯзгорон бояд тавозуни байни кор ва истироҳатро нигоҳ доранд. ҳангоми омодагӣ ба дарсҳо вақти кофӣ барои худ ҷудо намоянд ва усулҳои идораи стресс монанди нафаскашии чуқур, мулоҳизаронӣ ва варзиши сабукро истифода баранд. муҳим аст ки муҳити таълимӣ барои худи омӯзгор низ илҳомбахш ва дастгирикунанда бошад. вақте омӯзгор худро хуб эҳсос мекунад, ин ҳисси мусбат ба равиши таълим таъсири нек мегузорад ва бар рушди эътимоди байни омӯзгор ва шогирд мусоидат мекунад. аз ин рӯ ҳамкории созандаи маъмурияти мактаб, волидон ва худи омӯзгорон метавонад заминаи мусоиди равонӣ ва касбиро барои муваффақияти дарсҳои ботаника ва дигар фанҳо фароҳам созад. омӯзгор бояд ҳар чизеро ки меомӯзонад, фикри онеро кунад ки ҳамин омӯхтагиро чӣ гуна биомӯзонад. дар ин ҳолат хонанда дар муассиса, дар мактаб ё дар синфхона метавонад бе ягон мамоният, бе ягон шаку шубҳа, бе ягон амалҳои зиёдатӣ таваҷҷӯҳ ба омӯзгор кунад. ана ҳамин масъалаҳо аст ки бештари вақт аз ҷониби баъзе мутахассисони соҳавӣ сарфи назар мешавад ва пайгирӣ карда намешавад, нисбати роҳи ҳалли ин чораҷӯӣ намешавад. дилсардии омӯзгор ва мушкилоти байни талаба ва омӯзгорро ба вуҷуд меорад. бинобар ҳамин аз ҳама проблемаи калоне ки имрӯз хонандаро ба вуҷуд овардааст, нишон надодани арзишмандии ҳамон фан, муҳимияти ҳамон фан ё ки новобаста аз фан бигирем. арзишмандии ҳаёти худи хонандаро бояд омӯзгор чӣ кунад? Вобаста ба фанаш инъикос кунад, фаҳмонад ки муҳимияти ҳамин фан дар чӣ аст. омӯзгори ташаббускор он омӯзгоре ки навовар аст. ҳамеша кӯшиш мекунанд ба хонандагон чизҳои навро пешниҳод кунанд. дуюм, ҳамеша фардияти хонандагонро ба инобат мегирад. яъне ки вобаста ба хусусиятҳои ҳар як хонанда ба онҳо муносибат мекунад. баъзан хонандагоне ҳастанд ки бо як сухан, яъне ки онҳо дарк мекунанд ки
мақсади омӯзгор чи аст. баъзе хонандагоне ҳастанд ки дигар шакли муоширатро истифода бурдан дар кор дар ҷараёни масалан муносибат ба онҳо. барои ҳамин омӯзгор ҳамин ҷараёни дарс чӣ гуна ташкил меёбад, чӣ гуна давом мекунад, чӣ гуна ҷамъбаст мешавад, аз қобилияти омӯзгор вобастагӣ дорад. инчунин нақши семинару тренингҳо ва курсҳои такмили ихтисос дар баланд бардоштани сатҳи касбии омӯзгорон бениҳоят бузург аст. онҳо имконият медиҳанд ки омӯзгорон бо методикаҳои нав, равишҳои муосири таълим ва таҷрибаи кишварҳои пешрафта шинос шаванд. тренингҳо инчунин ҷойи мубодилаи таҷриба ва такмили малакаҳои коммуникатсионӣ мебошанд ки барои муваффақият дар синф заруранд. бо омӯзиши пайваста омӯзгор худро навсозӣ мекунад ва омодагии беҳтар пайдо менамояд. тибқи нақшаи анами раёсати маорифи шаҳр, шӯъбаҳои маорифҳо, омӯзгорон бояд аз курсҳои такмили ихтисос гузаранд. ҳар як шӯъбаи маорифи ноҳия утоқ ё кабинетҳои методии худро дорад. ёрии методӣ ҳар як омӯзгор метавонад ёрии методӣ гирад. баъд ҳар як ноҳия роҳбари ба ғайр аз оне ки роҳбари методӣ ҳаст дар муассиса, дар ноҳия роҳбари методӣ ҳаст. ҳозир бисёр ҳамин бо пешрафти илму техника омӯзгорони ноҳия гурӯҳҳо доранд. дар гурӯҳҳо бисёр мавзӯъҳое ки фарз кардем ягон омӯзгори ҷавон душворӣ мекашад, гурӯҳҳо ташкил карда шуданд моҳи август. дар семинарҳои августӣ даро муроҷиат мекунад. агар вақти омӯзиши ҳамин мавзӯъда душворӣ кашад, муаллимони таҷрибадор тавсияҳои методӣ медиҳанд. чизи дигаре ки мо метавонем дар тафаккури хонанда бояд мо инро ҷо кунем, бояд омӯзгори имрӯзина вобаста ба фанне ки таълим медиҳад бояд аёниятҳои худро ҳамеша дошта бошад. чунки хонанда шунидан дорад, дидан дорад ва навиштан дорад. чӣ хеле ки бузургон мегӯянд, илм сайд аст, навишти илм банди сайд аст. барои чӣ? барои он ки вақто ки мо мехонем онро мисли ки шунидаем. лекин омӯзгори имрӯзина бояд чунон мантиқан баён кунад дарсро ки хонанда дар баробари оне ки мехонад ҳангоми мутолиаи матн, ҳангоми мутолиаи мавзӯъ, ҳангоми мутолиаи китоб бояд роли нақшбозиро дар худ чикор кунад, эҳё кунад. яъне ки нақш бозида тавонад ки новобаста вай мавзӯъ дар бораи чӣ меравад. то оне ки омӯзгор натавонад моҳияти фанро дар тафаккури хонанда инъикос карда, натавонад агар инъикос карда, хонанда ба осонӣ мавзӯъро, моҳияти мафҳумро фаҳмида наметавонад. бинобар ҳамин хонанда имрӯз барои оне ки ба осонӣ мавзӯъро аз худ кунад, зарурат пеш меояд ки вай бояд аёниятҳо, хоб видеороликҳо, хоб презентатсияҳои гуногунро бештар чикор кунад, истифода барад. марказҳо ва иттиҳодияҳои методӣ метавонанд чун майдонҳои рушди ҳамкасбӣ ва дастгирии доимӣ хидмат кунанд. омӯзгорон дар чунин муҳитҳо метавонанд якдигарро бо маводи омӯзишӣ, таҷрибаҳои муваффақ ва лоиҳаҳои дарсӣ таъмин намоянд. муколама ва машварати ҳамешагӣ бо ҳамкорон ҳисси ягонагии ҳадафро ба вуҷуд оварда омӯзгорро дар бартараф кардани мушкилот ёрӣ мерасонад. ин ҳамгироӣ дар ниҳоят ба баланд шудани сифати таълим ва сатҳи таълиму тарбияи насли нав оварда мерасонад. вазифаҳои марказҳои кабинетҳои методӣ яъне ки аз болои ҳамин иттиҳодияҳо ва омӯзгорони фанҳои мисол аз ҷумла ботаника назорат мебаранд ки дар шӯъбаи маориф оид ба қариб ҳар як фанҳои мушовиро аст. аз ҷумла мисол дар ҳамин фани ботаника дар мо ҳам дар шӯъбаи маориф мушовири фани биология аст ки мунтазам бо омӯзгорон корбарӣ менамоянд ва хоҳандагонро дар олимпиадаҳои олимпиадаҳо ҷалб мекунанд ва дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва
آزمون‌های تا سطح شهری مثلا جلب میکنن. پداگوگ‌ها معین کردگی هستند که متخصصان سوهای پداگوگیکی که آموزگار در 45 دقیقه که درس میگذرد بیش از 6000 عباره از 5 تا 6000 عباره استفاده میبرد. از جهت تربیوی، تعلیمی، از جهت توصیوی، از جهت پرسش، همه اینها علاقه یک قابلیت فیزیولوژی آموزگار را چیکار میکند؟ طلب میکند، صرف میشود. بنابراین همین برای اونی که احساس خسته شوی و احساس قطع گردیدن بیان فکر آموزگار نشود، ضرورت پیش می‌آید که آموزگار امروز با در نظر داشت دانستن فن خود، دانستن متدیکا از تکنولوژی معاصر، تکنولوژی کمیونیکاسیونی بیشتر برخوردار باشد که تواند آن قابلیت فیزیولوژی خود را چیکار کند؟ حفظ کند، صرفه‌کارانه استفاده برد تا که فکر آن پریشان نشود، کنده نشود. همگرایی مکتب و والدین در رشد تفکر منطقی کودکان صنف‌های 5 و 6 نقش مهم می‌بازد، زیرا کودک در این سن و سال در مرحله تحکیم ذهن و تشکل جهانبینی علمی قرار دارد. اگر همکاری آموزگار و والدین برپا گردد، محیط متوازن آموزشی در خانه و مکتب فراهم می‌آید که این به رشد منطق و شوق آموزش مساعدت می‌کند. در دنیا اختصاص و تخصص‌ها و ساحه‌های فعالیت انسان بنیاد زیاد هستند، ولی ما در فعالیت مؤسسه تعلیمی همون که وابسته به فن‌های تطبیق شونده که ما راه اندازی کرده ایم، البته همکاری خوب هم با اویله‌ها داریم و ما نیز روزهای قبول شهروندان داریم، روزهای جلب والدین ها داریم و جدول مخصوص داریم که والدین ها می توانند بیایند در درس ها اشتراک کنند و فعالیت هر روزه فرزند خود را چیکار کنند؟ پیگیری کنند و مشکلاتی که فرزند خود با فن دارد، مشکلاتی که فرزند خود با آموزگار دارد چیکار کند؟ پیگیری کند، معین کند، راه حل آن را یابد. و این مکانیزم عملی گردیده شده است، ما علاقه ثمره‌اش را نسبتاً دیده شدیم. لیکن مشکلات در آن است که بیشتر والدین ها که مشغول فعالیت های گوناگون هستند و آنها امکانی بیشتر تشریف آوردن ندارند، ولی ما آنها را طریق خطی، طریق شفاهی در علاهیدگی جلب میکنیم، میفهمونیم. ما محفل اکولوژی بیولوژی نورس داریم. در این مؤسسه خوانندگانی از صنف 5 تا 11 خوانندگان بعد درس اشتراک میکنند در این محفل ها. ما در هر هفته 1 ساعت تربیوی داریم در محفل طبق نقشه مقرر گردیده. در یک ماه 1 مرتبه وخوری با پدر و مادر، وخوری والدین خوانندگانی که اعضای همین محفل هستند. ما در اونها در همین موضوعی که در وخوری ها با والدین میگذرونیم همین جهت ها رو قید میکنیم که همکاری این یک ثمره خوب میدهد. همکاری رهبری محفل، همکاری آموزگار، همکاری رهبری صنف یک ثمره نغز میدهد. جهت تشویق و ترغیب خوانندگان، محیط عائله، شرایط عائله ولی با شوق کودکان اوید با فنی بotانیکا تاثیر خود را می‌رساند. مثلا عائله هایی که در بناهای بسیار آشنا زندگی میکنند، قطعه های نزد حولگی ندارند و با شناندن رسانه های گوناگون مشغول نیستند، در آنها بسیار موارد شوق و ذوقشان زیاد می شود. برای چه؟ برای اینکه آن چیز را تا حال ندیدن. در بسیار موارد کودکانی که همون چیز را دیدن یا که والدین با آنها همچون این کار رو همچون یک کاری مشکل شرح و ایضاح دادن، بعد در آنها نسبت به این فن بله شوق و ذوق خیلی پس پیدا شدنش ممکن است. این حالت طبیعی است، چون که در پسیکولوژی است که محیط عائله محیط اولین است که کودک اویدی همه چیز دانش‌های اولین الیمنتری را به خود قبول میکنه. برای همین هم عائله کودکان را شوق و ذوق آنها را نسبت به طبیعت هم زیاد کرده میتواند، هم آن را کم کرده میتواند. همین گونه توجه مشترک و دستگیری دائمی به کودکان کمک میکند که منطقاً فکر کنند، مسئولیت حس نمایند و نسبت به فنهای طبیعی از جمله بوتانیکا شوق و محبت بیشتر پیدا کنند.
дарси ботаника ин танҳо омӯзиши растаниҳо нест, балки роҳест ба сӯи бедорсозии кунҷковӣ, таҳқиқ ва муҳаббат ба табиат дар дили кӯдакон. таҷрибаҳои оддӣ ва амалӣ метавонанд муҳити омӯзиширо зинда ва шавқовар гардонанд ва шахсияти омӯзгор онро илҳомбахш ва хотирмон созад. омӯзгори муваффақ на танҳо омӯзанда, балки раҳнамо ва ҷалбкунанда мебошад, ки бо муҳаббат ба фан ва эҳтиром ба хонанда ҷаҳонбинии илмиро бунёд мекунад. бинандагони гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи усули тадрис аз телевизиони илм ва табиат. то барномаҳои баъдӣ саломату сарбаланд бошед.